ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, ҳама каса созен хубен, худо доимо соз бошен. Ирӯз 22 декабри соли 2023 1000 рубл дар Душанбести 116 сомонӣ. Ирӯза навар оиди хонаҳои бачаку дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Данғара, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Бохтар, хоб дар Ленский район, ноҳияи Рӯдакӣ ҳастанд. Хулоса арзон ҳам аст, қиматҳо ҳам аст бачаку. Дар канал подписатсия кунен. Ма бовар дорам аями канали ма ягон хонаи мошини арзон мехарен шумо. Ирӯз мақсад хона дорем, пага бо мошино навор мешаванд. Барои реклама кардан хона дорем, замин, квартира, чизе ки дорем роишен рекламаш мекунем. Иншалло мефурӯшем метавонем бачаку. Дар ҳамон комментар нависен аз кадом маркаи мошини хонаҳо шумо да аз куҷо тӯштон дар корай. Мақсад мо аз рӯи комментар зиёдтар навор мекунем. Ҳамон мошини ё хонае ки шумо да мақолаи мекон миёем. Кашес бара баланд кунен, навора нагзаронен 15 минута бачаку. Тамошо кунед, эълма сар мекунем мо. хонаи фурӯшӣ якм бародар азиз, дар ноҳияи Данғара нархша 165 000 меган, бо арзон мешавад. И бародармо роҳӣ кардан дукомнатаи 8 сотих замин дорад хона, дута рақам дорад, ҳардаш ватсап дорам бачаку. Дар ноҳияи Данғара деҳаи Лолазор дар хона бо веранту падвалаш. Як ҳуҷраш мега пони таъмир кардагиай, масоҳати ҳавлиш 8 сотихай бародар азиз. 8 сотихай. Хоб бо нархи 165 000 мега мефурӯшем. ҳуҷҷатош омода шудагиай. хоб баъдан варианти алишӣ надорад, толка сум дар кора мега мефурӯшем бо нархи 165 000 сомонӣ. хай бо худотон бачако занг занем ами рақамода аз номи канали мо иншаалло ягон сум бо арзонтон мекунам бародар азиз. хай зангават ки маслиҳат кунен. мумкин ки ягон варианти алишӣ ҳам дорад, занг задан маслиҳат кунем бародар азиз. хонаи фурӯшӣ дима қабул кардем дар шаҳри Хуҷанд. ҳо гуфтем ки хона просто холиай. як комната, якм этаждай, 38 метри квадратӣ, 8 микрорайондай бародар азиз. хона без ремонт, коробка 103600 сомонӣ. о бачакое ки мақсад ҳами хеле хонаҳоро шумо хоҳиш карден, ҳаминоро мо ёфтем. мо ан миёем бачаҳо, мекоем, ай ҳар ҷо миёем, баҳри шумо пешниҳод мекунем. аки бисёрша равон мекунам бачако. хоб хона дар падвал мега без ремонт, якм этаж, ҳамон мақсад падвал мешавад. хоб касоне ки харидор ҳастем, рақамҳои 926 да занг занен, маслиҳат кунем бародар азиз. як комната, якм этаж, 38 метри квадратӣ дар 8 микрорайон дар шаҳри Хуҷанд 103600 сомонӣ. занг зада маслиҳат кунем бародар азиз. сеюм хонаи фурӯшӣ бародар азиз, дар шаҳри Душанбе бо нархи 400 000 сомонӣ меганша. 400 000 сомон. хоб хона 3 комната, 3 сотих замин доранд. нархша 400 меган, бо муомила мекунем. ҳавлӣ дар тарафи гипразем мега. шайнак ҳамун тараф ака ки ҷода боша намедонам. хоб касоне ки медонен ҳамун тараф дай ремонти хонаро хушу кардагиан, фасон медрои зиндагӣ мекунӣ. хоб халаденик дорад, кондитсионер дорад. хоб барои об мондан ҳастай. хоб ванна дорад, термикс ҳастай, ҳоҷатхона дора хушрокай. ҳавлӣ ҳам дора бародар азиз. 400 000 мекунем, бо муомила мекунем гуфтасам. хай бо худотон занг зада маслиҳат кунен, агароти хушрокам дошта бародар азиз. занг зада маслиҳат кунен. ҳамин қа маълумот буд, шумо да мо хондем. ириш забор гирифтагӣ бо семенблоки хушрок. хоб ҳама хел занг зада пурсем бачаҳои азиз, номерои ман барои реклама кардан. агар шумо ҳам хел хона дорен, мошин, замин, квартира, техника, аппарат, чизе ки дорен роишен рекламаш мекунем. хоҳиш ай ҳамаи шумо по-братски ҳам як дона лайк беплаб базанен. иншоалло ай ҳаматон розием. далши наворои беҳтарин шуморо интизорай. боз як дона хона бачаку дар ноҳияи Данғара. рости аз ноҳияи Данғара ва аз шаҳри Кӯлоб, хоб аз ноҳияи Рӯдакӣ бисёр хостан, ҳамонаша мо пешниҳод кардем бародар азиз. 170 000 сомон меган, як комната, 6 сотих замин дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. хоб курухсой лави раҳдай мега. 3 дар хона, бания дарунушта, калидор, хона фасон ремонт кардаги 170 сомон мегем, бо муомила мекунем.
рости бачаҳако ҳамин навораи мо шумо дар каналаи мо шумо дар маъқул ҳаст ё нест? агар ки навораи мо шумо дар маъқул бошад дар ҳамун комментара 3 та 5 нависен, иншоалло пешравӣ биен. мо розием, ай ҳаматон мефаҳмем ки бачаҳако ҳастан конкрет моро тамошо мекунанд, моро дастгирӣ мекунанд. агар бутонед навора паҳн кунем бачаҳако ки хонахар мошинхар ҳастан, роҳӣ кунед силкара, онҳо мехарам бачаҳо. хонаи фурӯши навбатӣ бардор азиз, дар шаҳри Душанбе 155 000 сомон меган. ҳамиша ёфтем як комната дар якум этаж, бахши камтар маза нест бардор азиз, як комната бо нархи 155 000 сомон меган. зангза маслиҳат кунед. адрес мега поёни корвон, гравзавод 100 метр дарун. дом худаш 7 этажкай бачаҳако. хона худаш дар якум этаж қарор дорад, 36 метр квадратӣ, подвал, техпаспорт 100%, ремонт. хоб ҳамин хела, ҳамин состояние, беҳуда занг назанед. дару тирезаш пони сафед, монтажи об ва свет кардагӣ аст. хоб бо маълумоти иловагиша метавонед зангза пурсем бардед. ҳамин қабл мо хондем. хонаи фурӯши навбатӣ бардор азиз. хоб дар ноҳияи Рӯдакӣ, ака мегзарем тарафи Рӯдакӣ, нархаш 400 000 сомон. мега ки 204 сотиха бардор азиз. нигоҳ кунед чӣ хел зурай. ӯ тарафша огород мекунем, мумкин ки ягон гандам мекунанд. ҳамин хел маълумотай бардор азиз. якум этаждай, як этажа, 4 комната, 204 сотих. ҳамин рақамҳои 3077 занг зада маслиҳат кунед. 204 сотиха муқа нестай, 400 000 меган. хай бо дил биёв қанд бихо занг зада маслиҳат кунед. фикр мекунем хубай. ҳамин маълумот. хона дар Ленинский район, дар повороти Ленинград, деҳаи Сароб. ай повороти Ленинград мега то пеши хонара 6 сароб. хоб чӣ хел гуфтагай бачаҳако занг зада маслиҳат кунед. хитон маълумоташа бигиред. ҷа маълумотҳои камтар хеле хато қабул кардагем. хитон занг зада пурсен. хонаи фурӯши навбатӣ бардор азиз. дар ноҳияи Данғара 150 000 сомон меган. 6 комната, 8 сотих замин дорад. хоб қушлоқи Лолазор, деҳаи Чаманзор меган. бо муомилаи хубам дорад. иншоаллоҳ маслиҳат мекунем. бачаҳако камтар ака маза нестай, узри зиёдай ҳамаи шумо по-братскида. имрӯз бояд навор намекардем, ине ки хоҳиши подписчикҳо будан, ишауша навистан, онҳоро мо бояд ба ҷо биёрем. хай бо маълумотҳои иловагӣ ҳамин хонара мегирем бардор азиз. 6 комната, 8 сотих замин бо нархи 150 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. занг задан маслиҳат кунед. хонаи фурӯши навбатӣ бардор азиз. иш дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. 370 000 сомон меган. 3 комната, 2 сотих замине бардор азиз. ака нигоҳ кунед чӣ хел хушрук агия хонара. 370 000 муқа мақсад суми камам нест ёхи. неки хонара зур ремонт кардаган. хоб 3 комната, 2 сотих, рақамои 903 барои муроҷиат кардан. дар наздикии хона масҷид, мактаб, садик. хона дорои 2 ҳаммом, 3 хона, 3 комната, 1 калидор, 1 то кухни бо хишти пухта кардагиан мега. 1 та кондитсионер, 2 дона термикс дорад. нархш аму 370 000 сомон. занг зада маслиҳат кунед бардор азиз. боз як дона хона қабул кардем бачаҳако азиз. дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепадай 255 000 сомон меган. як комната, 2 этажай. хоб 38 метри квадратӣ. хоб рақамҳои 901 муроҷиат кунед. хоб 2 этаж меган. может би дар 2 этажай. ремонт хушрук кардагӣ, фасон кардагиай. срочна фурӯшӣ бо нархи 255 000 сомонӣ. срочна мега. хона дар пеши мактаби 12. доми лифтдорай мега. ошёна. рақамои 901 барои муроҷиат кардан занг зада маслиҳат кунед бардор азиз. хеле хушрока хонаe.
ака бисёри дар ҳамун комментара менависанд ки 80,000 100,000 хона биёен. ох мо киҷо меём бачако. бисёри бо нове мегӯянд дар комментара ки хонаро ай сомонтиҷӣ мегирен, ай уҷа мегирен. охи мо мекӯем меёем бардор азиз. хафа нашем бо. ҳаминош мо меёем баҳри шумо бисёр роҳӣ мекунанд ака. хоб хонаи фурӯши навбатӣ бардор азиз. 4 комната, 4 этаж. 76 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе 980,000 сомон мегӯянд. 980,000 сомонӣ. касоне ки намехарен, хоб ҳамин видеоро як нусхатия 4-5 та бизанен, як 30-40 сония бигзаронен, навор дигар тамошо кунед. хоб ремонти хушрӯ кардагӣ 980,000 дар шаҳри Душанбе, 2 комната квартира. хоб калони хушрӯ. ремонти замонавӣ кардагианд. мебелош места намегиранша, бо тамоми мебелош места дар центри шаҳри Душанбе мега қарор дорад. акуша нагуфтан дар куҷо шай. хоб против отел Руми дай ҳамҷаб дай срочно фурӯхта мешавад бо нархи 980,000 сомонӣ. занг задан маслиҳат кунед бардор азиз. хонаи навбатӣ бардор азиз. боз як дона қабул кардем дар шаҳри Кӯлоб. хоб нархиш 230,000 сомон. 4 комната хона, 4 сотих замин. хоб 4 сотих замин, 4 комната. хоб калидор, баня дарунаш дай, кухни, туалет, аловхона, берунда ов дора, ҳамаш 100%. хона дар гузари завод қарор дорад. 230,000 мегем, бо маслиҳат мекунем. занг занен ҳамин рақамҳои хоб 103 да бачако. аввал занг занен ҳамин хонаро фурӯхтан ё не? бисёре занг мезананд. вақта киштагия зангшон назанед бардор азиз, чунки мефурӯшанд. мо мегем шон ки киштамонен як 2 рӯз 3 рӯз дига ғамтон наметиҳанд. ҳолати меша ҳамин номеро киштагия бачако. бо занг задан мегирам, ва дар комментара менависанд моро ҳақорат мекунанд. хиш ба ҳолтон, раҳмат ба ҳақоратон бачако. мо ҳам қа меҳнат мекунем, бо ҳақорат мекунем. хоб хонаи фурӯши навбатӣ боз дар шаҳри Кӯлоб боз як дона, нархиш 200,000 сомон меган. 5 комната 11 сотих замин дора бардор азиз. ремонт дорад 11 сотих, инами состояние. хоб 11 сотих замин, 5 жархона бо муомила дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастен, аз шаҳри Кӯлоб хона харастен, ҳамон нафаре ки модаво хоҳиш карден, инами 200,000 бачако арзонш ҳамияй. дига айда арзонш нестай. бо пагара рӯз дигара иншоалло мешавад. хоб касоне ки мошинхар ҳастен, пага бо дар бораи мошино навордем бардор азиз. мақсад дар канал подписатсия кунен, зангуларо зер карда монед, иншоалло шумо аз навораи мо бо хабар мешавед баъдан. агар хона, замин, квартира чизе ки доред, роишен рекламаш мекунем, иншоалло мардумда нишон метем. ҳаста нафаре ки харидор ҳастанд, ҳаста нафаре ки савдогар ҳастанд, хулоса ҳамада нишон метем бачако. хоб хонаи навбатӣ иш дар ноҳияи Фархор, нақша 85,000 сомон меган. 85,000 сомон бачако. 3 комната 8 сотих замин дар ноҳияи Фархор, деҳаи Қизилсу. хонаи фурӯшӣ. дар хона як веранд. ҳамеша фикр кардам ки 3 комната гуфт, қатъиян веранд ча намедонам. оғили 11 метра ба 4,5 метр квадрата. свет дора, об қарибиш дай. мақсад дар дохили хона нестай. хонахарат занг биза, беҳуда вақта сарф накӯ гуфтагиам бачако. инами қа маълумот додагиан оиди ҳамин хона. хай краскаи хонара хушрӯ кардан. хоб ремонт кардагиан, барои зиндагии поин тайёр кардагианҷа. дар ноҳияи Фархора 85,000 меган. муомила дора бу. занг зада ҳамин рақамои 901 да. муомила кин иншоалло арзонтон мумкин бикунам бардор азиз. хоб дӯстон азиз, хулоса касоне ки аз куҷои Тоҷикистон кадом намуди хона мақсад хоҳиш карден, навистен дар комментария, мо то ҳадди имкон пешниҳод кардем бачако, ёфтагишона. хоб акн номероям барои реклама кардан. як бор дига мегӯям, ҳамин рақамои 931 WhatsApp имо дорад. хона, мошин, замин, квартира роишен рекламаш мекунем. ҳабрат ки фақат дастгирӣ кунен, ҳамин навора падилиса имо WhatsApp да партӣ, иншоалло ай ҳамат розием. то навори баъд нахай бачако.